Салом, дӯстони азиз. Пеш ай тамошои видео шуморо як канали дигара тавсия медиҳем. Касе ки либос мехара, бисёр шумо а интернет либос заказ мекунед, анами канала нигоҳ кунед. Номи канал Садаот Зулфия. Боро ай дасти якуман ва арзон када бо метиҳан. Нав канал шудагиам, барои подписчико арзонтар мекунам мегӯянд. Ссылкаи каналшонро дар ҳамин комментарияи ҳамин видео мемонам, дрои подписаться кунед. Вот тройки по 1000 рублей. Всем моим подписчикам по оптовым ценам, девочки. Вот. Смотрите, девушки. Тройка, брючки, штаны. Вот. Девочки, буду лучше снимать, потому что я как бы новичок в этом деле. Салом, тамошобинони азиз. Бисёриётон гуфтем, ки хонаи шумо зоопаркай. Қариб зоопаркай. Фақат мо чӣ дорем? На якта пишак дорем, кадоменаддагиаша ина, номуш рӯси ёҳай сиёҳакай даруш. Дута барсик дорем, хай вай уткамона медонен. Баъд шашта моҳича дорем, дигар ҳеҷ надорем деки. Хулоса, ҳаматонда бояд бор дигар салом. Имрӯз 23-юми октябрай. Ма ози тарафи марказ рафтаистам. Манҷа қатъи як видео дорем, бояд авая ма съёмка кунам, битимша. Дар ёдтон аста, духтаро, ма интернет телефон мехарам гуфта будам? Анами телефона ма харидам. Ба фикр, ма шумо нишон надодам. Чиркинае тозаш кунем. Чӣ мекунӣ? Дар ёдтон боша, ин телефонҳои пештара. Ма имина фейсбук да навистам, ҳам хеле дар кора мана гуфтум. Ина Самсунг, эй Моторола. Барои чӣ мақлама ҳало мото мегуфт ку? Якум телефони маам хеле буд, розуша доштум, золотистый, серебристый, сиё ва фиолетовый, чанд намуча доштум. Ва хай фейсбукда навистем, ки куплю. Ҳамтари одамо мегӯянд, чӣ кор мекунӣ ира? Мефорам, хардим, не ки батарея заряд намегирад, ай общий заряд мегирад. Ама хов ай дар хона истифодаам набудам. Бовар кунед, як 6 моҳ шуд харидан. Ман бози чизи уже гарм мепӯшӣ, ҳозиро либоси гармтар ки мепӯшӣ, инайра пӯшидум, кожинка чия, инайра пӯшидум. Адру кисаш ҳамира ёфтум, бо дар ягон кисаи дига мемонум, места гиро намешава. Ҳозир бо камераам дошта, бо интернет дошта. Тамошобина, нигоҳ кунед. Мегӯм, мо интернет агар не, вақто бомба мефаҳмидем. Соли таваллуди Машад давом хеле телефонҳо ма доштем, соли 2007, чанд сол, 13 сол пеш. Бози телефонҳое намудои промадиам, ки напурсем. Хай, пиш пиш ма мерам, хонаро ба пиш пиш мемонам. Тамошобино, ина нигоҳ кунед, мошини Исфандиёра ай коробка, инами коробка мошин шидаги ҳай. Агар ман ҳозир берана съёмка мекунам, шумо бинед, чанд қа мошин дора. И не ки бо анами коробкара амирӯз мошин сохта. Машина колёсош кани, дар куҷоя колёсо? Я машина, Исфандиёр, ин машина. Ина иҷа свалкае ки Исфандиёр, ин ҷои бозии Исфандиёра, мошинош, тракторош, инаи поездош. Ман мегум, нахаре, нахаре. Намеясан сомон ай пайкар харида буд дадаш. На чин инҷа партофтагӣ, инҷа бозӣ мекунам, мепартоя, меравад. Ҳаминҷа ҷамъ мекунем, як коробкада пур мекунем, бо ҳама мегира. Иҷа асосан ҷои гаштани яй, ҷои гаштани намирай. Мекушумад на бо ҳайвонот, дӯстии ҳайвонот. Дӯстӣ мекунем? Не, замина нигоҳ куна, дӯстӣ намехоҳай. Накр куртамо канди. Одам намешавад, тамошобино. Соат қариб 5-ай, мо буромадем. Ирӯз таксист Фаррухай. Рафтестем тарафи пединститутай, мединститутай, хатман намедонам. Ин инҷа тарафи мардоная, якум советский, якум советский. Барое ки бисёриё мара хеле мегӯянд: э, пеш хонаи мо гузашти, устара касе омга нагар. Ё ман мегӯм, ман куҷо медонам, ҷа хонаи шумо, ҳамҷада хонаи шумо, агаре ҳамҷара ҳамаша я барбар ша съёмка мекардам. Гуфти, ман инҷа дар хонатон мерем, мешинем. Афсӯс, ки намедонам мана куҷоа. Ё ки вай, пеш хонамон гузаштем, ё ки видеои Ҳисор да нависян, шайнаки чия номаш? Через 400 метров Шайнаки Ҳисор чуба тез равад, видео кардӣ? Бояд оста мерафтим, медидем. Ана хеле қати манҷа видео гуфта будам, чи хеле. Поверните направо. Бояд амҷа бурем тарафҳои мединститут, мединститут буда. Фаррух гӯш намекунай, не чира поверните направо, поверните налево ра. Наоборот. Ина тамошобино, троллейбусҳои Через Душанбе. 600 метров поверните направо. Рост бирав гуфтестай, каҷ нарав, дӯсти азиз. Бисёриё мегӯяд, ки бисёриё чӣ ма калимаро истифода мебарам, манҷа худам дар назари худам шумштай. Баъзеҳо мегӯем, ки ҳар рӯз влог кун. Хел мекунем, ки ҳар рӯз влог неинтересно, ягон события намешавад дар вай мо. Ними ису усу рафтан як хел э раҳора нигоҳ наде, безор шудем. Ҳар ман кӯшиш кардам, ки ҳар рӯз влог кунам. Барои чӣ мада на ҳар рӯз влог кардан? Барои ки ҳар рӯз ман якта реклама мемонам, а реклама бошад, чӣ хеле мегӯянд, живая подписка, реклама живой, живые деньги, да. То мобайл ждать намекунӣ, чӣ мегӯянд, шар олики ютуба ждать намекунӣ, ин карманные расходы. Барои ман кӯшиш мекунам. Поверните направо. Видео кунам. Растем уже тарафи Ҷалҷамда. Ина инҷа Ҷалҷам буд, ози иҷада уже нестай ҳам бозор. Кушониён сидагия ҷа маҳкам ҳама абоима харидим, пага алишкини монем, ки зими не. Чӣ хел качели хари омадем, дар рӯз нест, маҳкам буд. Не, карантин набуд, маҳкам буд. Соат қариб 6-да, уже торик мешавад. Инаи домои пештарай мехезонанд оли инора. Чӣ кор кардам, музикаи таксист мо приостановлена нашид. Тамошобино, як бор ман гуфта будам, ки инами здания ра сохтиян, самолёто карантин шида буд, ин чанд этаж амира бардоштиян, фаҳмиди мани? Бай карантин ҳуш самолёто омадиян, ё худо, гуфтан, дар раи мо чӣ буромад? Иҷа ҷои посадка, линияи посадка. Ҳозир инами ҳама истодагия ё давом додиста, намедонам. Да газету ҳама ҷода навистанд, ки чӣ хел раҳи моро инаи маҳкам карда, ё бо давом дошта, фаҳмиди? Именно ҳамин тарафда, тамошобино, уже самолёт паст мешавад, а касе ҳамин тарафи Молодёжная нағз медонад, именно ба болои ҳамин дута дом мерафта. Ҳоли ака гуфтаиста буданд, ки бояд и баланд мешта здания, амира ба назар нагирифта архитектор, ки намедонам, мо архитектор ягон дига давлат буда, Тоҷикистон ҳамин Душанбе мебуд, вроде медонист, ку ҳамҷа меравад чи самолёт. Амира ба назар нагирифта, ки самолёт меравад, ҳамин самолёт да мешать мекунад. Ҳозир ака намедонам, бачи баланди бад намешававо, ки мо силфидан гира. Манҷа фарқ задаста насл. Он вопрос лифта кнопка. Ина иҷода ирӯз Фаррух, наш водитель, и уелла манижа Мадина Саева мегӯян, ку маҷахча уелла кадагемономҷа, маҷа уелла. Ва ин автобусе, ки дар ин ягон вай карантин дида намешавад. Ҳама бемаскан, тамошо бино, ҳама бемаскан ва ҳама ҷавз ҷавз чоқ када рафта истиям, барои ки Душанбеда неста коронавирус. Ба мара бовар намекунад. Коронавирус боша, ҳам одамо бемаска мегарданд. Не, значит, нест коронавирус. Шумо ташвиш нашавед, ҳар дафъа мара нанависед: «Апай Хосият, аз касалот Тоҷикистон тинҷими?» Тинҷӣ, азизам, тинҷӣ. Ай, ҳамун хона поёни корвон то иҷо омадем, 45 сомон шуда. Бура, хай, Фаррух, иҷода нигоҳ кунед, чизе месохтям. Иҷа зур буда, ника иҷа байрақ метофта, хушрӯ сохтмон рафтиста. Кадом мераванд иҷа? Тамошобинои азиз, мо омадем Лагман Хаус. Қати Манижа мана хеле хӯрок гирифтум, Манижа навхали ҳардумон дар телефоно. Ва чӣ гуфтан будам, агар хоҳед, ки дар бораи хӯрокҳо ва умуман дар ёдтон боша, агар ман барномаи мечашем доштум. Ва ман як чӣ гуфтаним, ки тамошобино, ман ҳама блогерои нава мегӯм, ки видео надизен, видео надизен, ки худам дизӣ карда видеоро ҳар ҷо дизида дар канали Таҷмама Шоу партофтум. Ва ҳамун рӯз расид, ки Ютуб канали мара маҳкам кард, монетизатсияша Таҷмама Шоура маҳкам кард. Ҳамин рӯз, рӯзи 23-юм, мара письмо омад, ки шумо барои нарушениҳои бисёртон монетизатсиятон маҳкам мешавад. Ва монетизатсияи ман маҳкам шуд. Ва ман як қафо нигоҳ кардам, гуфтам: «Чӣ хел шуд, ман ба ҳамин роҳи дизӣ даст задам?» Ва нигоҳ кардам, ки ман мечашем мекардам, амхали видео мекардам, як як бора дизира сар кардам. Ба ҳамин хулоса омадам, ай ҳамин рӯз ман бас кардам дизира. Дигар видеои намедонам чӣ намешавам, амхали видеое, ки занашро кушт дар яхдон, Зиёвуддини Нурзодро ҷоду карданд, намедонам, Мадина Басаева ҷигарбандаш мурд, уҷа ҳам хеле канал будак да. Инҷа да вайша медмонам, значокша бине, кадоми намина. Барои ҳамин яка тамом, дига бо хестам, гуфтум: «Тамом, ман бо ҳамун мечашем, ман давом метиҳам, кам камам боша, лучше даям моҳ дута сета боша, не ки видеои худам боша». Барои ҳамин омадем қати Манижа мечашем кунӣ. Агар ки хоҳед дар бораи ҳамин авқот ва дар ҳамин ҷое, ки мо шиштагием, маълумоти бисёртар гирем, канали Таҷмама Шоу дорем ва барномаи мечашем имрӯзара тамошо кунем. Ях, морозильник. Ана, саломат бошед. Биромадем ай Лагман Хаус, тамошобино. Ва чӣ гуфтам метавонам, и ҷои ҳамин ошхонаи уйғурӣ, медонед дар куҷоя? Дар тарафҳои пединститут, дар тарафҳои пединститутай. Ва ина имрӯзи мо дар ҳамҷа гузашт. Айҷа ба чӣ мерем, намедонам. Давида давида омадам хона. Ай магазин пеш хона гуфтам, ки ай магазин худмон ягон чӣ харам, пул бегона нашава. Кекс хари омадам. Нигоҳ кунед, рулет, ҳамун рулете, ки ман шуморо нишон дода будам. Оз, тамошобино, мо қади шумо як ҷоя даже мекушоем. Бисёриҳо гуфтанд, ин рулета нимша хӯрда буда. Не, ин рулет 2,5 сомония ба пули тоҷикӣ. Бикшон, аврӯза бинем, дар ду чанд қа рулета ман мехарам. Ира наоз магазинчи мекушояша. Нигоҳ кунед, ин компанияҳои нави Тоҷикистонам да. Ҳай, ки ҳамун тарис бирор шайхе, ҳам пичоқакша чения микне. Буго, ира бине, ини миранги я рулетчае, ки худмон яс мехардем, ҳамтаре. Леки дар асл ин, тамошобино, 2,5 сум шидагай. Нигоҳ кунед, ин миқай дигаша дара намедонам, ё коргарои ҳамун компания рулет бурорак хӯрдиям. Чанд грамм? Грамм кунем, расследование барем. Ҳозир расследование мебарем муқад наврӯза, ки чанд граммай ами. Просто интересно, да, просто ами мавзӯи интересный буд. Баъд дафъа одам гуфта нахо, ами 60 граммая. Наврӯза пичоқақ шавоз мебинем, ки пичоқақ шуда и чанд. Грамм навистагия, тамошобино. Пичоқа кушта ира бохтар мебироварда. Дар пичоқш навистагӣ неста, чанд грамма? Нест, тамошобино, намедонам. Неки дар асл, тамошобино, бовар кунед, дар пичоқш навистагӣ нест. А, навистагӣ буда, тамошобино. Не, 61 грамм, инаҳа, 61 грамм, 1 грамм нами пичоқ буда. Хулоса, ягон чизак мегирам, мерам хона. Фаромарзам как раз магазин омадага. Бисёриҳо мегӯянд, Фаромарз чӣ ба нестай, дар влого намефураша съёмка кардан. Хай, набоша, мо рафт, тамошобино. Ман намедонам, Маша ҳамия дарсёркунира сар кана, ҳама китобу дафтарш ҳуй. Равшан мераса, коғаз дафтарша. Ман намедонам, и чӣ дарс боша, мошини таҳлилӣ чунчи хим нахо, ҳамаи ҳамира ҳамита тиникни бугу. Акрӯз мебинем, нарастизоша. Чиша Юрмуҳаммадзода эн инаи чия, блокнота, дневника, ами рӯзномаш панҷ имзои ман. Не, бо наген, ки падар модар назорат намекунӣ. Назорат мекунам. Имзои ман, се гирифта. Ай, чӣ бошад? Забони русӣ. Вой, бачат, ҳафта шид. Бо зоология се те умумӣ чизе боша. Нак, Равшан, бо Равшан дар дафтарои кашидания сера мегирифта. Россия Раиса махом фақат панҷ мегирад. Равшан омада, ки дафтар китоб ба дасти Равшан ғалтид. Ая лав нависта нависта. Чия меғалти? Дафтар китоб дар Равшан расид. Ин мекуша ҳамамона. Вый, сафед кадай, бигиреш, бигире, сафед кадай. Дар болои ё ба замазка навистай, намераванд.